ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, инҷо маркази матбуоти бозиҳои ҷоми осиё 2023 аст ва навакак Петр Шегер ба суолҳои мухбирони хеле зиёд ҷавоб гуфт ва ӯ иддао кард ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон омода аст ки дар муқобили яке аз дастаҳои беҳтарини гурӯҳ ба ғалаба ноил шавад, аммо гуфт инҷо мо натиҷае ки барои мо мувофиқ аст интизор мешавем. Ҳарчанд чунин гуфт, аммо инҷо рӯзноманигорони қатарӣ бар онанд ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон яке аз қудратмандтарин дастаҳо дар гурӯҳи А аст ва аз ин даста яъне сенсатсия натиҷаи ғайриоддиро интизор шуда мумкин аст. Гуфт мо аввалин маротиба дар ин ҷо иштирок мекунем ва аз амин рӯ кӯшиш мекунем ки дар назди тамошобиёне ки дар ин варзишгоҳе ки беш аз 70 000 нафарро мебарад дар варзишгоҳи Албайт бозии ниҳоят муҷалло нишон диҳем. Барои ин ҳама ҷоиз аст ва мо метавонем ки бо дастаи мунтахаби Қатар як бозии зебо нишон диҳем. Аммо ба саволҳое ки дар ин ҷо сурат гирифтанд бо сармураббии дастаи мунтахаби Қатар Маркос ин ҷо суханҳо дигаргуна буданд. Ба ӯ таҳдидҳо ҳам зиёд шуданд ки дастаи мунтахаби Тоҷикистонро агар наомӯхта бошад метавонад ки ба иштибоҳ роҳ диҳад ва дар натиҷа Қатар метавонад ба бох рӯбарӯ шавад. Аз ҷумла суоли мо ба Машъал Баршам ки ин ҷо яке аз бозигарони дастаи мунтахаби Қатар ҷойгир шуда буд, омада буд, дар бораи он ки мо соли 2012 ин дастаро бо ҳисоби 2-1 мағлуб карда будем ва агар ин навбат ҳам мағлуб шавед чӣ ҳолат роҳ хоҳад дод ва онро шумо сенсатсия ё худ эҳсосӣ барои ҳам бозигарон ва ҳам барои мардуми Қатар медонед? Гуфт мо одат кардаем ки гоҳе бой бидиҳем, яъне мағлуб шавем ва гоҳи дигар пирӯз шавем, аммо мо кӯшиш мекунем ки бозии хуб нишон диҳем. Бо эҳтиром мегузорем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар баробари Чин як бозии зебое ҳам нишон дод. Ҳамин гуна буд нишасти матбуотие ки ин ҷо мо ҳузур доштем. Готовимся в плановом режиме. Тренерский штаб проводит теоретические занятия, разбираем игру соперника, разобрали свою игру, где были ошибки, недочеты. Готовимся в плановом режиме, рассчитываем на положительный результат, на победу. В простых играх на этом турнире не бывает, все сборные очень организованы и квалифицированы, поэтому будет не просто так же, как с Китаем. У Катара свои сильные стороны, у Китая свои сильные стороны, поэтому готовимся к тяжелой игре. моро бо қаҳрамони феълии осиё тими миллии Қатар ки онро қариб тамоми варзишгоҳ дастгирӣ хоҳанд кард, бозии хеле душвор дар пеш аст. Албатта мунтахаби Қатар аз тими миллии Чин пурқувват аст. мо ба рақибони худ эҳтиром зоҳир мекунем. Дар навбати худ мардуми Қатар ба дастаи мо муносибати хуб доранд, аммо пагоҳ давоми 90 дақиқа ин дӯстиро фаромӯш кардан лозим меояд. ҳар як даста вазифаҳои худро дорад. мо мехоҳем натиҷаи мусбит ба даст оварда ҳангома офарем 3-1 холро соҳиб шавем. ҳарчанд мефаҳмем ки осон нахоҳад буд. тавре қаблан дар бозӣ бо Чин гуфта будам, мо дар ҳар вохӯрӣ мубориза хоҳем бурд. барои ман чизи асосӣ ин аст ки бо Қатар чӣ гуна рақобат мекунем. кӯшиш менамоем ки футболи худамонро бозӣ кунем.